салому алайкум бародарони азизи меҳрубон, умедворам ки соҳ саломат ҳастед, хуб ҳастед. имрӯз хостам бародаро як чиза ба диққати шумо бирасонам. аксарияти ҳами ҷавонмардои ёшо ози ай 2000-умаш саркаги 2001-ш ози бисёрш Москва омаги як миёя мебинад тамом хиёлеш ки пагза ҳама чиз дар тай дасти хидмат. баъзеш қади гап мезанӣ мегӯӣ ки ҷияни Жириновский ай. барои он қад бародари азиз, ма ҳамчун бародар просто ма вақте ҳами бародар қади гап задам, вақте мегумтон чи ситуация гузаштагия, вақте ман бародар қади гап задам, ма хидмат ҷои ҳаму бародар дамондам да, хидмат ҷои ҳаму дамондам. ба он хотир ман мерасонамтон. может ай 100 кас як кас гӯш куна, может 2 кас гӯш куна, ҳамин роҳ да нарава. милки бегона бегона ай бародаро, нами милки бегона ку бегона ай. падараш налат 1000 ки агар ки бизани бегона ай. надорем қадр нест, қимат нест. эҳтиёт кунен. омаден корда омаден, биен ай пай кору бортум шин бабурен бирин ҷура. рӯз як бародар зангмон зад, му бародар гирья намекуна халос, ҷигараш сӯхтест, ними ҷигараш сӯхтест. ба чӣ хотир? ба хотире ки додарша қапида бурдагиян. барои чӣ бурдагишан? барое ки қати як духтари 15 сола гап мезаб дастай, духтаам розӣ будастай, оташам типа розӣ будастай. но розигии ӯ да ки дар кора да ки лозимай. бародаро бесен калатон қати фикр кунен. агар бигиремаш ба гурӯҳ бигиремаш абача дунё при духтари синни сола расидагӣ мондагиай. мере ба духтари 15 сола гап мезани, гум ки рангаш дар гур амин исаршавлета наздикиш наша, ё ки уш боша ё ки дигаву дигаш боша, наздикиш наша, гумшон кунен. бародарои азиз, ҳаёти хитона месӯзин, ҳаёти нозанини хитон дар дасти хитонай, шумо сӯзондестенаш. инам бародар айна қапидан бурдай, аллоҳ худаш медунава, ҳаму бародар ҳаму духта медуна ки байни ӯ чӣ гузаштагиай. қапида бурдагишан и бародар айна акаш 100 000 шроӣ кардиай ки ана додарма ҷонша халос кунем. 100 000 дар ки равон кардай номаълумай. ӯ бародар даруҷа маҳкам, ай сума ки дарои кардиай номаълумай. ака мега чико кунам, ака намедонам куҷо да муроҷиат кунам, намедонам ки дар куҷо муроҷиат кунам. акаҷон чӣ совету метӣ? ма хоки пои бародарша, ман медонам охи бародар, ма гуфтестам ку вақте ки ма ура дидам, ма вақте ки мебинам, ма положение любое чиша мебинам, хидмат дар ҷои ҳаму мемонам. фикр мекунам ки ҷои ҳаму да бошам, чӣ хел хидмат ҳис мекунам. месӯза конечно. барои ҳам бародаро гукине рангшон дар гур абача дунё при духтари тоҷикае. ҳами да ҳами Россия ҳами хел духтари тоҷик боридагиай. е бача бира биги бира яча биги занӣ кун, мардак вори, ҷивонмард ша ҷивонмард вори биги заниш кун. мо намегем духтари бачаам нестай, духтари бачаам ҳастай, но духтари хубшам ҳастай ку. биги як ша биги занӣ ка ҷура. нигав биниш ка, ники фандиш нака, сумпумша нахар. оли ма дар ин бора як видеои дига мекунам. ана аксариятиш ҳози ҳамин хел шидагиай. мегиран ё ки сумпумша мегиран, ё ки мезанан сараш мекунан, ё ки ягон гизёти дига мехам. бача ай аллоҳ битарсен, шумо чико кестен? накунем бародарои азиз. инами ози бародар ина 100 000 равон кардия, номаълумай. ина ӯ бародар маҳкамай, типа падаршам розӣ будастай, ҳичи чӣ набудастай, ягон против набудастай, мақсад ҳами бача қати ҳами духта ишқварзӣ мекардастай. но ҳози медонем, шумо явна медонем ки дунё ҳози ними дунёда ҳози фақат иш коре мекуна ки иша паставид куна, иш коре мекуна ки иша паставид куна.
бародаро бестен шумо фикр кунед заррае фикр кунед хита фикр кун ҷони ширини хита фикр кун майли хита фикр накарди ҷони ширини падарта модарта фикр кун что аму дамуҷа чихел ғам мехӯра бародаро вақте ки меғалтӣ ку вақте ки меғалтӣ ӯ дигар фарқ надорад ту чико мекунӣ чико мекунӣ чико намекунӣ барои нест ҳичка нестае ки тра ёрдамат куна ҳичка нестае ки тра дастгирит куна шер бачаҳои тоҷик амик суханои ма ҳаму бародароеда ҳамвоеда ки амик михел курора мекунанд бародаро хоҳиш мекунам зарраи дилтон ба хитон бисӯза барои хитон барои падару модари худат кор кунӣ омадай кор кар ай пай кор борча бро барра ҷура занат мефора ноширги кирми ҳамун лоихра кад занат мефора абача биги як духтари тоҷик ҳастай бигираш о хок дар сар и ҷани биги брабо дар ҳаму ҷани биги неки гум ки ҳаму ахмақода наздик наша ба худо қасам ман намедонам бародаро шумо можед фикр кунед ки баъзеш мақсад баъзеш да ҳастае ки ана ягон намуд фикр кунед модам бисёр ҳаҷура агар бихоҳем любой кас бихоҳа бисёр ҳай ними чишмакиш биза қатид меирава яхи лишна ҳамиё нехел лишна ҳами ними хели ахмақош ҳами чишмакиш биза яхи буд меирава неки метарсем ҷура ай оқибат бун метарсем оқибат чӣ мешава оқибата тарб мешава не за што мерай мешинӣ не за што мерай страдат мекунӣ не за што падару модарта страдат мекунай пиштита ба он хотир бародари азиз шумо куҷора фикр мекунед ман ҳайрони шумоям як майда бес фикр кунед аксарият шаҳози аҳамият метам ма аксарият ма вақти мебурам ма камфор мегардам бовар кунед бародарам ма камфор мегардам не ки вақте ки мебурам фир мегардам ку нигаҳ мекунем ягон хил мебинӣ дар ми баршай ку ними брутоша теғ намегира ҳамихел фахри мекуна ки мегӯй ки ҷияни жириновский боша ай бача хок дар сарат рӯзиш меояд ки ту барои корат ҷавоб мегӯӣ рӯзиш мешава ки як балое мезанӣ прямо бестин фикр кунем бародарои азиз аксариятш ҳами ёшош мекунанд ҳами корора ози хай кадомеш ки зана фарзанд дора алҳамдулилло ӯ ма гарантия дам ай пишти зана фарзанд шунанд ай пишти зиндагӣ шунанд не ки муроҷиати ма ба шумо ҷавонмардо ёшо додарои азиз бовар кунед кори хато мекунед бо мегум то ноширги крими ҳамун лоихрактон бишава ӯ зангирӣ ӯ қадар чи як сол кор ки бира ноширгӣ бишава зан бигӣ тоқат надорӣ як сол кор ки бира зан бигӣ дар як ҷо бест кор кун ису усу нафар дар ҳар ҷо нафар дар як ҷо бест кор кун бира зан бигӣ ҳабача шумо чихел ба куҷотон фикр мекунед ба худо ёшен ма ба ёши шумо дили ма месӯзад ба ёши шумо дили ма месӯзад гани ман бугӯем парво надорам мегум ин хай мегум таваккалш ба худо ҳастая ҳамун хел шахсиятое ки таваккалш ба худо може доли ягон тадигат бугӯй ки ту рута лахча мекунӣ ту барои ана видеот мекунӣ хай касби ман ҳамин ба дастаи хай ман ҳамира қаб даб дастаям ман ҳамира мехоҳам ба ту бирасонам ба твори нами твое ки намефаҳмӣ ки мара тамошо дорӣ ку намефаҳмӣ фаҳмиши састай ман мехоҳам ҳамитра бигумад 100 бор бигумад 10 бор бигумад ки ҳам рай рост дабраҷура ба ӯ хотир мегумад може ту мара гӯй ки ту барои просмотра ҷонканӣ дорӣ барои исни ҷонканӣ дорӣ омаг барои просмотрам агар шава мешава барои ризқи мара аллоҳ додагия ҷура
خیلی خداوند مرا در همین راه آوردهش. من همین را تو را گفته هستم اینجا. با هم خاطر با میگمد برادرها احتیاط کنین. با خدا احتیاط کنین. دل ما با شما میسوزه. با خدا دل ما با شما میسوزه. باقی در امان الله باشین. خداوند همت نگهبان باشه. در حق برادر دعا کنین. خیلی ما راهاش برادر ایشان دادم. ما گفتم که مقصد همون خیلی شخصیت ها اگر در برای چوب راست بیستن موجود یکون کارش که بتونید. اگر که نیستن نمیتونید. برای هم قدر دادروی عزیز احتیاط باشین. احتیاط کنین. احتیاط کنین. غم اختونا نخوردین غم پدر و مادرتون بخورین. سمکوتون جمع کنین. جورا روی کنین. پدر و مادر داد روی کنین. خداوند نگهبانتون باشه. در امان الله باشین. گپی ما سخت نرسه برادرها. میگه که دوست میگه تورور، دشمن میگه شکروار. برای هم قدر انا کلت نکور فرمانه برادرها. خداوند نگهبانتون باشه. در امان الله باشه.